дар назар аст ки моҳи августи соли ҷорӣ дар шаҳри Абу-Даби Амороти Муттаҳидаи Араб чемпионати ҷаҳон оид ба санъати морибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ байни наврасони то 18 сола баргузор мегардад. ҳамчунин тими мунтахаби кишвар оид ба морибаҳои омехта машқу тамринро барои дар ин мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ иштирок варзидан оғоз намуданд. дар ин мусобиқоти сатҳи байналмилалӣ зиёда аз 20 варзишгари наврас тими мунтахаби Тоҷикистонро муаррифӣ хоҳанд кард. маврид ба ёдоварист ки дар соли гузашта 5 варзишгар аз ҷониби федератсияи мазкур сафарбар гардида буданд ки бо 1 медали тилло ва 3 биринҷӣ ба ватан баргаштанд. ин натиҷаи назаррасу ифтихории варзишгарони тоҷик дар ин риштаи варзиш ба ҳисоб меравад. назар ба соли гузашта ҳайати тими санъати морибаҳои омехтаи ғайрикасбии кишвар байни наврасон имсол 5 маротиба зиёд мебошанд ки аз пешрафти ин риштаи варзиш дар кишвар гувоҳӣ медиҳад. мураббиён ва роҳбарияти федератсияи мазкур барои омода намудани варзишгарони ҷавон дар чунин мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ талошу заҳматҳои зиёдеро ба анҷом расонида истоданд. ба ғайр аз машқҳои толор мо ҳам дар берун як ҳафта ва 2 бор дар боғи ғалаба кросу спринти дигар намудҳо машқҳост. рӯзои якшанбе шиноварӣ мебарем шуна дар ҳавз ки бачаҳо камакак оби бадану акоз мо бачаҳора ман кардагем ки худошон дар беруно овозӣ кунанд. мо худомон ташкил кардагӣ акбада рӯзои якшанбе ҳама дастаҷамона ҳамҷода шиноварӣ мекунанд. барои солимии варзишгарон дар федератсияи санъати морибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ беҳтарин мутахассисони соҳаи тиб ҷалб шуданд. чуноне ки табиби федератсия зикр намуд, мо пеш аз оне ки варзишгаронро ба ин мусобиқот равона созем, вазифаи асосии мо табибон он аст ки саломатии ҳар яки онҳоро омӯхта ва барои иштирок дар чунин чемпионати бонуфуз омода созем, чунки барои ҳамагон маълум аст ки солимии варзишгар дар ҷои аввал меистад ва барои дарёфти ҷойҳои намунавии варзишгари солим нақши калидиро мебозад. мо кӯшиш мекунем ки варзишгароро бо пуррагӣ аз муоинаи тиббӣ гузаронда пас аз он машқу тамринҳои таълимии онҳоро гузаронем ва имрӯз дастаи мунтахаби федератсияи таҷмаъ наврасону кӯдакон ба пуррагӣ ташкил омода шудааст ва мо тайёрӣ дида истодаем барои мусобиқаи ҷаҳонӣ дар моҳи август дар Аморати Араб дар Абу-Даби ва мо дар машқу тамрини онҳо ҳама тарафа назорат бурда истодаем. ман шахсан ҳамчун духтури федератсия ҳар вақти тамрини онҳо дар якҷоягии онҳо ҳастам. назорат мекунем ки варзишгарони мо осеб нагиранд, ягон хел бемор касал нашаванд. мо ба пуррагӣ варзишгаронамонро аз рӯи витаминизатсияи онҳоро мегузаронем, чунки барои гузарондани машқу тамринҳои варзишгар пеш аз ҳама барқароршавии варзишгар барои мо бениҳоят муҳим мебошад. аз ҳамин сабаб мо кӯшиш мекунем ки варзишгарони мо тезтар барқарор шаванд ва осеб нагиранд. мо боварӣ дорем ки варзишгарони мо дар чемпионати ҷаҳон ки дар шаҳри Абу-Даби Амороти Муттаҳидаи Араб баргузор мегардад, бо ишғол намудани ҷойҳои намунавӣ ва баланд бардоштани парчами кишвари азизамон номи Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ хоҳанд кард.